салом алейкум бародарои азиз. Акси дамиҷа мондагӣ шаҳрванд Файзов Абдусаттор Эшонқулович соли таваллудаш 20-12 1996 истиқоматкунандаи ноҳияи Темурмалик Советский деҳаи Кирма аз соли 2020 ба Москва омадагӣ то соли 2022 ҳамроҳи хонагиҳошон дар алоқа буд, гап мезад ва аз соли 2022 дар шаҳри Москва мега дар метрои Измайловский дар стройка кор мекард. Аз сабаби бисёр вахаднои доштанаш ай кор пешиш мекунанд. Баъд аз ҳамон беному нишон шудагӣ аз сентябри соли 2022 номерое ки дар рӯи экран дидестед номерои падаршай ва номерое ки дар бараш мондагӣ ин номерои бародаршай, номерои российский номерои бародаршай ва номерои тоҷикиш боша номерои падараш. Аз ҳамаи тамошобино хоҳиш мекунам барои ёфтани ҳамин бародармон Файзов Абдусаттор Эшонқулович кӯмак расонед. Ҳамин видеоро рӯй кунем ба тамоми мардуми дар Москва қарор дошта ва инчунин ба тамоми WhatsApp группаҳо ва Telegram группаҳое ки дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ кору фаъолият мекунанд ва инчунин аз бародароне ки блогер ҳастанд дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ шабакаҳо каналҳои худшонро доранд мехоҳам дастгирӣ кунанд барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонанд, видеоро падилитса кунанд, соҳобшества кунанд ва история монанд. Аллоҳ ёру мададгор. Салом алейкум бародарои азиз, кадом нафаро ки ай Москва ва Подмосква граница гузаштани рақамҳои телефони акай Муҳаммад Раҳим дар рӯи экран мебро занг занен инсони бовария ба дили пур ай Москва ва Подмосква ҳамин даҳани дари хонатон мегиранд, мебаранд граница, ба дили пур мегзаронандтон бо мебёранд дар ҳамин Москва дар дари хонатон мефуронандтон. Ин рақамҳои телефонош. Бародарои азиз, кадом нафаро ки тиҷорат кардани ё ки тиҷорат ки машғулен ё ки мехоҳед тиҷорат кардана сар кунед, барои шумо яке аз мағозаҳое ки ҳам ба нархи оптовӣ ва ҳам ба нархи яклух молҳои инми доруҳои гиёҳие ки дида бошед, ман дар корхонаи худам дорум, рекламаш мекунам, мефурӯшам ва инчунин чандин нафарои дига сол дар даруни интернет мефурӯшам. Ҳамёрад оптови се нархати мефурӯшад. Мағозаи Замзам Умра дар Москва дар проспект Мирай ҳама нархош беҳад арзонай. Ман 2 сол шуд лиш ба худам 2 сол шуд қатъи инми мағоза ҳамкорӣ дорам. 2 сол шуд бором ай ҳамин магазин мезанам, ба питера мебёрам. Сол ҳам нархош арзонай, ҳам на мерам Москва ягон ҷо намерам чизе дар кор айма рӯйхат мекунам, роиш мекунам, мегум айни ми чизо мандаги роӣ мегира ҳамаша упаковка мекуна, қоидави рӯӣ мекуна, 2 рӯза мебиёд аман мераса, сидеқ қати рӯӣ мекуна. Баъзан вақт таксиҳои раҳ мегиранд мебиёранд, мисол таксиҳое ки Москва то Питера мебиёранд, аваё мегиранд мебиёранд. 2 сол шуд алҳамдулиллоҳ ман ҳамроҳи ҳамин бародар кор кардем, то ҳозира ягон хатогиша надидам, то ҳозира ягон ошибкаша надидам. Шумо дам тавсия метем агар кадоме тиҷорат сар кардани ё ин ки дорен тиҷорат вале аз ягон ҷои дига мисол ба нархи қиматтар ки мехарем, шумо метавонед занг занед ҳамин ширкати Замзам Умрада нарх навоша интересоват кунед ва ҳамроҳаш ҳамкорӣ кунед. Алло нигаҳбон. дуруд ба шумо дӯстони иззатманд. шумо хоҳиши харидории духиҳои хушбӯй, доруҳои табобатӣ барои ҳама гуна бемориҳо ва ҷойнамозу тасбеҳ ва ҳар гуна либосҳои зеборо доред? пас имкон доред ин гуна чизҳоро бо сифати баланд ва нархи дастрас аз мағозаи Замзам маркет харидорӣ намоед. суроғаи мо: шаҳри Москва, проспект Мира, кӯчаи Шепкина 31. телефон барои тамос +7 915 442 16 73. Мечтайте, мечтайте, не бойтесь мечтать. Но самое главное, поставьте себе сначала цель, которая реально высоко находится. То есть не нужно там ставить себе цель купить iPhone. Что за цель такая купить iPhone? Ставьте себе